Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам, ки ҳаматон хубу саломатем. Дӯстони азиз, мо имрӯз распаковка чек, ай интернет-магазин чӣ заказ кардем? Чӣ меганиш? Ҷибаб, ҷибаб заказ кардем. Ҳозир мекушоем, не ки намедонам чанд цвет заказ кардем. И якта якта меомада. Мо дар як рӯз чандта заказ кардем? Дута заказ кардем, дута заказ кардем. Дута. Дута заказ кардем, ятш омада, ятш не, ки намедонам кадом цвет ча. Хо, ҳозир бо якҷоягӣ ҳама каса мекушоем, мебинем ва ҳамо та мепӯшад, мепӯшем, нишон медиҳем. Низ кабуча, сиёша, машалло, кабуча. Кана материал шуба? Эҳе, материал шабин, материал шабин. Анге ми вайта кани бин, музбе ира бир бқапам. Анге ми. Не, и дигар аст. Иш вазбинтар. Неки ҳарчун яхина. Не, материал шухшурой неки. Ина бинем, дӯстони азиз, ҳозир мепӯша, хай бо нишон метиҳем. Худованд Парвардигор фарзандои ҳамаи мо ҳамихел либосҳои исломиро дабар кунад, ислома ба чӣ биёра, ба тамоми қоидаҳошу, ба тамоми чиш ба ҷо биёра. Дӯстони азиз, ҳозир насиб боша мепӯшем, ба нишон метиҳем. Ина, подписчикои азиз, нигоҳ кунен, баъдан боҳо бутен. Чӣ хела ҷибаб? Пиштата бигардам, пишта бигардам. Дастоте хел бардоря, бор бинам. Ина бинен, чӣ хел хушрӯй. Мошалло, насибат кана. И цвети сиёш буда, бо кабуд заказ кардагим. Оли кабудш наомадай, бо ята розовый дора. Хай, Худованд Парвардигор насибат бикунав, илоинам дар рӯзои зур, дар рӯзои нағз бошӣ. Тамошобино, ба дар комментария фикру ақидаотонро нависен нисбати ҷибаб. Хушрӯвай, безебай, бай чӣ мегӯен? Хай, дар комментария банависен. Пишта бигардон. Пеш биёд, Дилнозҷон, остинота нишонте. Ина остиноша нигоҳ кунед. То и болоро чӣ дора? Ини хеле, короче, зури зури зур. Хай, насиб боша, бо ӯ дигаришам омад, худо хоҳад, иншолло, ки съёмка мекунем. Ҳатман фикру ақидаотонро нависед нисбати ҷибаби мо. Салом як бори дигар, дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Ҳаматон созе, нағзен, саломатиё нағз, фарзандо нағз. Дӯстони азиз, як видео пеш карда будум барои чи заказ карда будем, киртаву чи барои Дилнозаҷона. Ҳамаша якҷоя заказ карда будем, ду кирта заказ кардем. Ами инами кӯтоҳи гап, ки инами заказҳоро ҳамаша якҷоя кардем. Ино якта якта омаданд, барои ҳамо гуфтам, ки ҳамаш якбора биё, баъд як видео кунам, ба ҳари шумо пешкаш кунам. Дӯстони азиз, инҷа боша и киртаи Дилнозаҷона. Чӣ ном дорад? Кимар. И киртай, хай, иншолло, ки бо якҷоягӣ бо шумо кушода мебинем. И боша, дӯстони азиз, мисли ҳарвақта ай онлайн магазин Тему бо барои мо посылка омада, заказ. Мо ин 55 евро чӣ доданмон, бонус доданмон. Духтаракора гуфтам, ки будурин чизе ки мехоҳем заказ кунем. Акна медонем ё чӣ заказ кардагиям дар 55 евро, дар сию чанд еврош ба фикрам заказ кардагиям. И ай мағозаи Тему и дар бонусҳои мо, бонус ки доштем 55 евро, дар ҳам бонус мо мода додак. Дӯстони азиз, анам хел мо бо мағозаи Тему чӣ дорем, ҳамкорӣ дорем. Дӯстони азиз, ина и бошад, дӯстони азиз, чи штатив ай мағозаи Амазон. Штатив заказ кардем. Як бор заказ кардем. Омад, ба фикрам намедонам адресора чӣ хеле нодуруст чӣ кардем ё ки адресора наёфтан. Рафт бо димбора боз заказ кардем. Димбора 2 рӯзда омадак. Инам хел дӯстони азиз, и заказҳои имрӯзаи мо буд. Ҳозир дӯстони азиз, ака бо шумо кушода якта якта нишон медиҳем, ки мо чӣ заказ кардем. Кушод. Ҳозир мекушад, Дилнозаҷон дар танаш мекушад, мебинем. Чӣ хел киртаи фасони хушрӯ. Ин қатёни Дилноза. Ранги ту чӣ хели фикр кардӣ? Ай, бифаҳм чӣ? Бинен дӯстони азиз, чӣ хел мошалло остинакоша бибу парпарак ира бин. Мадам мешава ба фикрам, хидмат бошумуш мешава. Дӯстони азиз, материалаш беҳтарин мошалло. И кирташая ва иш чише сатрше шам кушоядарабуман дар пушт нишон медиҳам. Ина дӯстони азиз, и вайша сатрш ира бинен мошалло. Усубесидинуҷо нишон бидем. Ина бинен, инҷа ҷои вайша дар сарат мебандӣ, ини бандуша, ини сатр худаш нигоҳ кунед. Ники материалаш да гап нест. Материалаш диди чӣ хушрӯ? Маъқул нашид? Светаш маъқул нашид, ба фикрам ранги сиёҳай. Хай нағз мебинӣ. Тхел кади светлия, светли синия. Чӣ хеле фикр кардӣ? Чуть-чуть пастар светш. Хай кози пушт мумкин ки дар ҳозир дар иҷа хеле метавон дар рӯшанӣ мумкин светш дигар битова. Ҳозир ба биги берун бубуро бин дар берун. Хай бо пушт дар танат як бор нишон бидем. Ана дӯстони азиз, бинен чӣ хел киртаи мошалло. Ира бин, қаду баста бин. Дар қаду басташ бумбара оча. Чӣ хеле гуфтам? Дар қаду баст бумбара оча нигоҳ кунем. Ина. Диден чӣ хел хушрӯй? Дастотаи хел кун. Пиштра алам хабес. Ина бинен дӯстони азиз. Чӣ хел мошалло. Ҳозир Дилнозаҷон либосакошам хеле фасони хушрӯ муборакат боша. Худованд дар рӯзои нағз бошӣ. И нодарида бо ятане димбадим хеле ҳиҷобу чӣ меганаш? Кимар уш чӣ буд? Ҷибаб. Кимар ҷибабо қатор шаванд. На бумбурумуде дар қади духтабанози оча. Мошалло, насибат кунад бачаҷон. Дӯстони азиз, да фикр ақидаотонро дар поёни комментария нависен. Чӣ хеле кирташ худаш мегӯям маъқулам нашид, не ки ба худоми қазия бидаиш ки насибат кунад бачаҷон. Ина дӯстони азиз, бо мешавад ки хеле банди амо бандоша айтак чӣ кунӣ. Бинен чӣ хел хушрӯ истодай. Хушрӯ. Дӯстони азиз, навбати штатив. Ман намедонам штатив. Хушрӯ вайш ки Сабриҷон, хушрӯ кушош агар маъқул нашид, роиш мекунем обратно. Хушрӯ бачам гайки ки агар маъқул нашид мебарем. Аз беснамин. Инами чанд метрай? 170. 170. Хайр, мекушоимиш, мебинемш. Иш чӣ боша? Иш пул шояд, ба фикрам. Неми ҳамаш пул дора, не ки пулто истифода мебарем. Хушрӯ чӣ ки мегӯ, маъқул нашавад, роиш мекунам. И вайша хо кадом пул. Чӣ бихали нависоча? Мешава. Иш пул шак, пул шак шо. Пул чая? Иш чия? Брелок шака, хали. Бандакш. Ҳозир мебинем, кани маҳкума мешава ё не штатив. Хона пур штатив шида, ба худо, дига намедонӣ ки иша мегирам, иқа кор мефармонам, маъқулум намеша, бо ятай дига, бо ятай дига. Ҳозир бо я лампаи дига мефорам, заказ кунам, лампои мо ай мода рафтиян дига. Ина, дӯстони азиз, штативи мо арӯси қад баланд. Мегӯй арӯс боша, нигоҳ кунед, қадаш дар потолок мераса. Хай, бад нест, мешава. Бо роиш кунам, бо як ҳафтаи дигар ждать мекунам. Хеле штативи вай надоштам. Доштуму шикаста. Анаму ҷои чи шикаста, анаму ҷои телефон мемондагиш шикаст. Нака бо яте дига заказ кардам ино. Қадша бинен охи. Арӯси хона. Хайр, дӯстони азиз, ҳозир мегзарем ба закази Тему. Ёро ҷамъ мекунам, ки сабр. Дӯстони азиз, дар бораи ҳамин мағозаи Тему дар ватсапи ма ва дар каналам, дар канали яд кас нависонда буд ва дар ватсапам чанд кас нависонда, ки апа, шумо инро савдо мекунен ё ки хариден. Дар ватсапам ҳам хел саволо шуда, ки апа, и магазин дар куҷоа, и чӣ хелия, чӣ хел заказ мекунӣ? Дӯстони азиз, ҳозир ма дар бораи мағозаи Тему камакакам бошад ба шумо маълумот медиҳам. Дӯстони азиз, ма бо и канал, бо и мағозаи онлайни Тему ҳамкорӣ дорем, яъне ки реклама мекунем намихел, баъд ё мода мағозаи Тему мода чӣ мета, бонус метиҳад. Ду сафар 30 чанд евро бонус дода буд, и сафар 55 еврову 88 сент бонус дода. Барои ҳамин мо вақте ки бонуса ки чӣ мекунем, ай мағозаи ҳамин Тему бо ай худаш да ҳамун пул харидорӣ мекунем. Масалан, чанд мағоза, чандта мағоза мода чӣ мекунанд, пешниҳод мекунанд. Масалан, чанд мағозада, ай мағоза фақат метавонӣ ки аяташ будрои харид кунӣ. Намешавад ки иқаш ай мағоза харид кунӣ, иқаш ай мағозаи дигариш. Ҳамаша аяк ҳамун мағоза харид мекунӣ, баъдан чӣ мекунӣ, баъд ваё доставкат мекунанд. Боз сафари дигар вай аю мағозае ки мо харидорӣ кардем, дигар дафъи дигар мо аю харидорӣ намекунем, вая маҳкам мекунанд, бо дигар пешниҳод мекунанд, дигар мағозаро пешниҳод мекунанд, ё мағозаи кулинарӣ, ё ки нест мағозаи либоса, хеле чизоро ҳар як чӣ кардан. Мисол, чанд мағозаро пешниҳод мекунанд, ая мағоза ту якша выбирать мекунӣ, фақат якташ ту харидорӣ мекунӣ. Хел, дӯстони азиз, мо ҳозир бо ин компания сару кор дорем. Чӣ хеле ки компания Фаберлику Атомияй рекламировать мекунӣ, масалан, чӣ мекунӣ, иам ҳама хела. Ма як бор 33 евроам додам бонус, и сафар 55 евро. И ба тоҷикӣ, рости гап, намедонам, 33 евроаш сесаду чанд мешава, ба фикрам, аниқша намедонам, ози курси дар Тоҷикистон чанд қай. 55 евро 65 ё ки 60 чанд, хай ҳамин хел мешавад. Рости гап намедонам, чира чӣ мегӯянд, 65 тоба кардам, 65 сомонӣ не, 600 мешида боша, ба фикрам 600 чанд сомонӣ мешавад ба пули тоҷикӣ. Барое ки намедонам чира курсат намедонам, рости гап аниқша гуфтан бо ба наган ки занак дурӯғ мегӯяд, аниқша гуфта наметавонам. Хай, ба евро 55 евро 88 сент ман бонус доштам, пул доштам, дар ҳамо бонусам ҳамёра харид кардам. Баъдан нози бо рекламировать ки кардам, бо бонусу метаҳам, бо ягон мағозаи ҳамо даруни ҳамо Temu метавонам бо харидорӣ кунам ягон чи. Барои ҳамин, дӯстони азиз, ҳамо видеое ки пеш монда будам, дастгириш кунен. Аллоҳи меҳрубон ҳамата нигаҳбон бошад. Дастгирӣ кунен, каналҳои мо пеш бираванд, видеоам пеш бираванд ва инам хеле видеои ҷолиб ҷолиб ба шумо пешниҳод кунам. Инам хел, дӯстони азиз, ай Temu инам хел чизо мо ҳозир заказ кардем. Ин сафар дар 55 еврора духтарора гуфтам, бидуроед ай чӣ даромадан, ай мағозаи аксессуар инами чизора харидорӣ карданд. Бидуроед, гуфтам, чанд чизе ки мефоратон, чӣ кунен, бигирен. Даромадан чаллаву гӯшвору инами чизакора заказ кардан. И жилкае барои чӣ, ин ягон муҳра мекашӣ. Ӯ сафар ман мағозаи ҳами олмонӣ як чӣ харида будам, пачкаи хеле муҳра, дар дарунашам хеле жилка дошт, жилкаш кам. Барои мо бо аиҷа заказ кардем. Ани носкиёша бинед, бовар кун, носкиякои хушрӯ, удобные ки ё бошанд барои косметика, инами чизо, косметичка. Ба Сабринаҷона гирифтам, ба Дилнозаҷона гирифтам, ба Насимаҷона, ба ҳар се духтарако. Дар ҳамин пул ҳамаш даромада нами чизои духтари худшона гирифтан, чаллаҳака, гӯшворака, браслети, нем хеле чизо гирифтан. Дӯстони азиз, ин неми буд дар бораи Temu. Агар ки ягон сухану савол боша, марҳамат, сухан кунен, савол тин, иншолло ки ҷавоб метиҳем. Мо инами хеле ҳамкорӣ дорем, ранге ки Фаберлик Атомира реклама мекунем, моро хеле реклама мекунем, не ки бонусои ин бонусои калонай мода 500 сомонӣ, 600 сомонӣ ба тоҷикӣ, ба евро 55 евро. Дидин, чӣ хел чизаки хушрӯ додан, мошалло. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунем.